Какое? Откуда? Смотри. Это что? Я же Ситора раҳмат калона. С днем рождения, ангелочек Самия. Мадина, поздравляю от наставницы Ситоры. Ситора раҳмат калон, ҳазор раҳмат. Барои ин қадар гулои хушрӯй. Спасибо. Цветочки. Напомни. Я тебе показывала. Духтаро, хона омадам, ки мана ин гулдастаи хушрӯи зебо аз наставница беҳтаринам, аз Ситора омадааст. Какая красота, раҳмати калон, Ситора. Беҳтарин сюрприз. Я даже не ожидала, честно. Ина апам овардан. Апам кати договор карда, роя кардааст мана. Через апам. Хушрӯя. Ҳазор раҳмат. Салом алейкум, духтаро, субҳ бахайр. Созенам акаса нағзен. Чӣ ҳол дорен? Инҷа ман қолин шутесам саҳар кати. Ҳамин қолин ҳайди ҷоша вай кардагӣ будан. Шоколад резондагӣ будан, в общем, доғ шудагӣ буд. Духтаро, ина ма щёткара наёфтаму. Ин перчаткиҳо кати мешумозӣ. Инам ай компания Фаберликай. Ина и шампунам ай компания Фаберлика барои қолину барои Ира бинем, духтаро, чӣ шампун хафт дора. ҳар ҷо ҳар ҷошта рехтам. Перчаткам кати шагида мегзаронам, ош мерезам. Мешошада. Ина, духтаро, ҳама ҷоша ҳам хел хафуа када биромадам. Ина ду бор, се борам хел то хӯрдам, перчатка кати тоза кардам, шакидам. Ҳоз яка мешӯем, аз насоса гирон карда, тоза карда мешӯем. Яче да ҷамъ карда мемонам, овош рехтан гира, баъд шавҳар мебиёя, турбада кашолш мекуна заборда. Ина, духтарои хушрӯ, қолин нашта тоза кардам, ҳоз яка ҷамъш мекунам. Ина, духтаро, ята нонма пухта гирифтам, ҳам хушрӯй омадае ки мулоимак. Иноро ман мухпар карда рафта будам қолиншӯӣ, айса омадам, хеле варам карда, ҳамин хел болошта камтарак об чоштиму андохтам. Ин чӣ хел мулоими булочка боиншта. Духтаро, распаковка чек. Закази ма ай компания Фаберлик. Духтаро, и кроссовки чора бинед. Ёро бинед, чӣ хел базеб. Кроссовкам хушрӯ мешава, нигоҳ кунед. Воқа қимат нестанд, духтаро. И базебиша бинед. Супер качествош нағз. Ин инҷош бархатай. Тканаяй да? Ана иснаш ҳамаш кожай, духтаро. Ина, духтаро, коробка калона кушодем. Нагир, бачаҷон. Ҷода ино хай 50% як гала купонан ё дар личный кабинетам автоматически меброянд. Ма ра бозӣ бачам. Ё дар личный кабинет ҳастанд. Ин билетика куда? 50% скидка. Маҳсулотое ки мехоҳӣ гирифтан да, ҳамин купонро номероша мезанӣ, мегирӣ. На зубной щётка заказ кардам. Ҷа сета тарелка заказ кардам. И упаковкаро бинед, охи. Дар ҷо бояд хеле упаковкат мекунанд. Конечно же, компания Фаберлик да. Ино суповая тарелкаанд барои ягон чизи соуса, ягон авқоти чизи тира гирифтам. Ана инҷа дахай айна, порошок, прокладки, ина барои посудашӯӣ, барои металлический чизро тоза кардан, барои духовкаам листаша тоза кардан, тушь для брови, короче, хай майда чайдаи рӯзгор. Ина, духтаро, и тарелкаро бинед, чӣ хушрӯай, чӣ ғавси ба қуввати хушрӯян. Хеле качество дар ягон ҷо нест, духтаро, дар ягон ҷо. Сета заказ кардам, ҳоли иншоалло боз заказ мекунам. Ай мо бокалша заказ кардагим, ай серия. Ана чиниша заказ кардагим. Дар видеом шурбо ҳарчи мекашам ку, амо ай Фаберликай. Бисёр духтарако пурсидан. Ай ҷо гирифтем, мо бихарем гуфта. Ана ай компания Фаберлик заказ кардагим. Чанд кас боз заказ кард, духтаро, кстати, ай чиниё. Ай ма заказ кардам, ҳоли роишон мекунем. Анаи барои ин касдора шудан короче заказ кардам. Беҳад нағзанда ин симакошон ку вообще хир намекунад ягон чира. Аҷоиботан. Анаира барои чизои металлическийра шудан. Ана қалам заказ кардам як духтаро. Инаш туш барои қошай пернаводитель. Ана ака кастрюлора распаковка мекунем духтаро. Ира бинед. Чӣ хел упаковкаи нағз. Ҳар як кадомаш бо вай дора. Немаш китоб дора, документ дора. Ана мин набор айда гӯем. Ман калонша нагирифтам, ё сеташа гирифтам, барои ки ман калон доштам. Хай вообще мира мехонӣ. Чӣ хел ухаживать мекунӣ, короче. Ана ин крышкаш. Ана ин кастрюля худаш. Чӣ хел удобненький нағз. Ана хеле кастрюл мехостам давно, да? Ҳамин размер мехостам. Барои картошка жарить карданам, барои ягон оле хеле да авқот карданам вообще супер да. Ин литраш чанд баша озма? 3,4 ба фикрам. Литраш 3,4. Ана Фаберлик хом. Духтаро ҳар як кадомаш хушу упаковка кардагӣ бо не крышкаошо набинем. Нем хеле бо чехол кашдагӣ да крышко. На чехолошо мекушоем. Хикардаган ки на харошада ягон. Ягон ҷош харошида нашава. Ира бинем охи чӣ хел базебай духтаро. Ана иша бинем. Ҳечи намешава, ҳамин нержавеешь ни. Ба гӯем умри одам ҷанг мекунад, ҳечи намешава. Гӯем я амр шумода хизмат мекунад. В общем, я довольная, духтаро. Ана барои каша пазӣ пага саҳар худохат каша мекунем ида. Дноша бинед чанд ғавсай. И ғавси дноя бинед. Базебира бинед. Компанияи мо худаш беҳтарин охи. Бо ки чизош пас дош. Ҳамин буд закази имрӯзаи мо духтаро. هو رسول الله محمد هو حبيب الله محمد هو الشفاع والجاه وخير خلق الله هو رسول الله محمد هو حبيب الله محمد هو الشفاع هو رسول الله محمد هو حبيب الله محمد هو الشفاع والجاه وخير خلق الله هو رسول الله محمد هو حبيب الله محمد هو الشفاع والجاه وخير خلق الله يا إمام المرسلين يا صادق يا أمين عايشة أنا بهداك يا سيد الثقلين ساكن في روحي وقلبي وادعي واقول يا ربي انول شرف رؤياك واوصف لنا حبي هو رسول الله محمد هو حبيب الله محمد هو الشفاع والجاه وخير خلق الله. دخترا посылка ма гирифтам. Хона мерем ака. Духтаро шортик заказ кардам кӯдакода. Не калонаша ай Нодирҷонай. Нигоҳ кунед чӣ хел качествоаш нағзай духтаро. Резинша бинед чӣ хел ғавси хушрӯай. Ана ду тай дига Абдуллода заказ кардам. Ина. Футболкачаи сафед кати чӣ хел базеби хушрӯ мега. Ай шортика барои хонапӯшиш духтаро. Пахтаги яки хушрӯ духтаро нигоҳ кунед. Ана бо Абдуллоҷон да жемпир заказ кардам. Ози уже тирамоҳ мешава ба наздикӣ. Бинед чӣ хел жемпираки моднияки хушрӯ. Давай, мама. Подожди, я сделаю видео. Видео сделаешь, да? Да. Так. Инҷа чӣ заказ кардам бо духтаро? Ози ҳамаша нишон метиҳам. Инҷа Нодирҷонда заказ кардам ҳамаш. Такпӯш Нодирҷонда заказ кардам. Нарас, нарас, не трогай, бачаҷон, не трогай. Давай, посмотри. Давай куку синуа. Ҳамаи Нодирҷонда. Ана, бинед. Обновить кардам дар кор. Такпӯшоша. Чандта заказ кардаги ма инҷа? Якта, дута, сета, чорта, панҷта, шашта, ҳафта заказ кардам ша. Бачаи ман таҳпӯш боишид. Ана инҷа духтаро не трогай камеру, бачаҷон. Ана хеле комплект заказшон кардам барои шавхоравишон. Айн намуд заказ кардам, ина сафедча. Инаш Абдуллочада. Нигоҳ кунед чӣ хушрӯака. Ин Абдуллоҷонда. Чӣ хеле ки медонед, уже ма ай 2 сол зиёд шид ки ма ҳамин Абдулло таваллуд шудагӣ буд, ҳамон вақт ма ҳамкория сар карда будам. Ҳамин сайти Любимый Василёк кати. Ай ҳамон вақте ма ай сайти Любимый Василёк чиз заказ мекунам барои оилам, барои кӯдакон, барои хидма, барои ана кухнира, сарчоқчаҳои кухни, дар сархон, ана постельный бельё, курпа, гӯем болишт, ҳама чиза ма ҳамин сайт заказ мекунам. Ира Нозияда заказ кардам, духтаро. Ма уже качествоашо чанд бора нишон додагиём. Метавонем бемалол, бе ягон хавотирӣ заказ кунем, без сомнений. Ина 11 сола калон калон заказ мекунам, аки вай яке маломерка набошам гуфта, ира бинед чӣ хел хушрӯ. Ҳамаш кӯдакода, ҳам хеле чизашон майда шидагӣ буд, таридагӣ буд, гӯем безеб шидагӣ буд, обновитшон кардам дар кор. Ина Нозияда. Я футболка дига Нодирҷонда. Чанд қай футболка боша басай камаи бачаимада. Чанд қай футболка бисёр боша, ҳам қа нағзи бачаимада. Так, чӣ бо заказ кардам? Комплект двойка. Ана, чӣ хел бинед? Пахтаги хушрӯ, не трогай, бачаҷон. Не, не, не трогай, не просто посмотри. Тунукакай, духтаро, тунукакай. Мегӯӣ ки ай штапел паплин духтагиай. Беҳад тунукаки хушрӯ, инами ваёан ко либосои ҳаҷӣ. Чӣ хел тунукаки хушрӯан? Ранги мегӯӣ. Типа докавори айда ваяш. Короче, салқин мегира кӯдак, аҷоибот хушрӯ. Да намуча заказ кардам. Ин кӯдакои маро бисёр додаш масҷид мебара. Барои масҷид пушида рафтанам чӣ хел хушрӯе. Ина Абдуллоҷон да ёро заказ кардам. Инаш кирташ сафеда, худаш кабуд рукш. Ина. Бинед чӣ хел хушрӯак. Нархошонам доступна, духтаро. Тромада заказ кунед. Ана ин двойкора Нодирҷон да заказ кардам. Футболка қати шортикаш. Ина. Не трогай, бачаҷон. Ана инаи шортик қати инаи футболка. Ин дафъа гуфтам ку фақат барои кӯдакора чиз заказ кардам. Либосои кӯдакора обновит кардан дар кор буд. Ҳамаша заказ кардам, духтаро. Метавонед ҳамин сайт ромада заказ кунед. Нархҳои ҳама чизаш доступна ҳай. Ма 2 сол шид ҳамин сайт ҳама чизи хонама заказ мекунам, духтаро. Ба боварӣ, ба дили пур метавонед ромада заказ кунед. И хеле нарх нао дар ягон ҷо нест, духтаро. И хеле нархи гӯем доступна дар ягон сайт нест. Ҳар як кадомиро вақти бисёро мегиранд нишон вай кардана, гап заданда. Ина кадомида дар корай метавонед вай кунед. Стоп кунед, наздик кунед, бинед. Дадаш мачид бурд, ин Нодирҷон эркагӣ дорад дар пеши ма ки маро набуд гуфта. Ана. Анам хеле духтарои азиз, сайта дар якум комментария закрепит мекунам. Ҳатман ромада заказ кунед чизои хонатона, чизои фарзандотона. Постельный бельё, курпа, болишт, короче, ҳама чи дорана, матрасник, ҳама чизи рӯзгортона метавонед ҳамин сайт ёфта дастрас карда ба нархи доступна, ба нархи арзон, духтаро. Yes, baby. ويا ليلى وش باش نشكيلك يما وقالوا لي ليلى صغير وفي قلبي غمة حب ندير وندير الفوق يحبوا يقصوا لجناحي. духтаро, дар ҷа ман авқот ман сар кардам, гӯшта майда карда андохтам. Чизе ки дар кора барои авқот тоза карда, ним болои тахтача дамондам. Ая чет майда карда андохтан мегирам. Ази пиёза, қати болгарский перец, помидор майда карда меандозам. Намози шома бихонам, бо мондагиша майда карда андохтан мегирам. Соуси вай мекунам. Бақладор. Чӣ қадр бамаза мешаванд ки. Кӯдакҳо инҷо дар пешам бозӣ доранд. Ҳамин хел тарақу парақ карда ман авқот кардистам. وانا لمدح محمد ابو بكر صديقين، وانا لمدح محمد ابو بكر صديقين. نظره نظره يا سيدي يا صاحب التحقيق، إلا نظره يا سيدي يا صاحب التحقيق. وأنا داخل على عتابي على القبة الخضراء، وأنا داخل على عتابي. Ина духтаро оя худ марехтам. Шашта мондум ша. Чтобы майда майда ҷӯша, ягон соат меҷӯшонам ша. Ҳама чизаш мепазам, лоим мешава. Баъд зелениш мепартам, пухта шидак зелениш мепартам. Духтаро даҷа авқоти мо тайёр шид. Салат тайёр кардам. Компоти хунукаи халдини гирифтам. Қағавси хушрӯй шида ки бибинӣ. Чӣ қағавси хушрӯй шида. Мегӯ чой сиёҳ боша. Авқоти мо хеле мазза тайёр шид. Зелениш партофтам камтар пеш. Аз ина тарелкаҳои Фаберликда мекашем. Да. Да. Модарҷон? Ин садис бача. Хорошо. Кампуншон кашам ки вале намедонам мехӯрам. Ина духтаро авқоти мо тайёр шид. Кадоме ки хӯроки шом хӯрдаста иштиҳои таом ба мо низ ҳамчунин. Абдуллора ман худам авқот метиҳам, айлагани худам хӯрда наметавона, авқоти жидкира мерезона ё саросима мешава, месӯза. Барои вайда накашидим аделина. Авқоти мо ба ҳам мазза тайёр шид. هو رسول الله محمد، هو حبيب الله محمد، هو الشفاع والجاه وخير خلق الله. هو رسول الله محمد، هو حبيب الله محمد، هو الشفاع والجاه وخير خلق الله. يا إمام المرسلين يا صادق يا أمين، عايشة أنا بهداك يا سيد الثقلين. ساكن في روحي وقلبي وادعي وأقول يا ربي أنول شرف رؤياك واوصف لنا حبي. هو رسول الله محمد، هو حبيب الله محمد، هو الشفاع والجاه وخير خلق